пешгирии наврасону ҷавонон аз андешаҳои ифротгароӣ. Чунин аст мавзӯи имрӯзаи Печутоби замон. ҷавонон зирак бошед, ҳушёр бошед. нисбат ба шахсони аллохон ба шахсони камтар сустхон қавли душвортарбия ҳастанд, бо онҳо бисёртар кор кунанд. то он ки ба ин гурӯҳҳо ё ба ин фикр расидан шуд, дар оила чӣ гуна фикр дошт? бештари он нафароне ки ба ҳамин роҳи гумроҳ рафтанд, ин дар муҳоҷират будагон аст. ҳамон ҳисси ватандӯстӣ бедор кардан дар кор ки омада тоҷикистонро обод кунад. ҳама ҷавонон зарур аст ки амнияти давлатиро ҳифз намоем. чаро масалан ифтихори миллиашон паст аст ё ки гӯш намекунанд? шояд ин масалан аз ҳамон дилгирикунанда будани ҳамон маҳфил бошад. ин роҳе ки ӯ интихоб кардааст албатта нодуруст аст. ин 18 сол ки гӯем ин як чораҳои истодаги фард. ҳамон кадом роҳ ба ки вай равона кунад, ҳамон роҳ бимерад.